Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, дар канал обуна мешавем, лайк мемонед дӯстон, нашод хона комментария менависем дӯстон ва нашод хонаи фурӯшӣ дошта бошен. дар номерҳои поёнбуда WhatsApp мо муроҷиат мекунем, ҳатман барои фурӯхтан кӯмак мерасонем дӯстон. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур, стари аэропорт дӯстон, кӯчаи ҷавонон. Ана ҳамин кӯчаи ҷавонон аст дӯстон, тарафи роҳи аэропорт, роҳи Хитойбозор южный. Рӯпарӯи шустушӯи нақлиёт автомойкаи Зафар, пеш аз магазини Анас. Ана ҳамин рост хона мешавад дӯстон, хонаи фурӯшӣ. Ана росте ки дарвоза дидестен, ана ҳамин охири кӯча аст, тарафи дасти рост. Аз ана ҳамунҷо ба навор мегирем, тамошо кунед дӯстон. Номерҳои соҳибмулк камёнем, дар номерҳои соҳибмулк занг мезанем, маълумоти пураша худаш мегирем дӯстон. Азиз, хоб дӯстони азиз, ана раҳе ки ба навор гирифтем, хонаи фурӯшӣ рост меен, тарафи дасти рост. Рост якум хона не, дуюм хона аз тарафи дасти чап мешавад. Пеши кӯча асфалт. Нашуд канализацияша сразу гап мезанем дӯстон. Ин тарафа ҳамаш канализация доранд. Канализация ҳам омадагиай. Мақсад метавонем ки ҳам хуш кунем канализацияра. Кӯча канализация омадагиай. Баъз бисёр хонаҳо ҳамаш доранд канализация, просто хуш мекунем. Ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аст дӯстон. То охиша тамошо кунем. Поли маълумотша метиҳем. Гуфтем ки масҷид, мактаб ҳамаш наздик аст дар пеши хона. Хонара дуюм ошонаша нав ремонт кардагианд. Хонада ҳеҷ кас зиндагӣ намекунад дӯстон. Обуш доимӣ аст, светам ҳаст. Ҳафтдар хона 180 квадрат. Документош қоидави аст дӯстон. Хоб, сари роҳ да ҳавли да якум роста ки медурем дӯстон, ҷои кӯх мекардагианд. Треза аз ин тараф нав ремонт кардагианд. Тарафи дасти рост якумги хона ҳамаша нав краска кардагианд. Боло ремонташ дигар хел аст дӯстон. Полаш чӯб. Лестница ба дуюм этаж роҳ. Сари роҳ да як ванна, ҳойни кафе аст. Кушод ҳоҷатхонааш отдельно дӯстон, ҳоҷатхонаи заминӣ аст. Метавонед ки канализация хуш кунен ва ҳоҷатхонаи мақсад унитаз часпонед. Роста ки як хол мешавад дӯстон. Аз тарафи дасти рост як хона. Метавонед кухнира дар ин ҷо кунед, метавонед сари роҳ да дӯстон. Вариантҳо бисёранд, мақсад хонорам бисёранд, аз ин тараф ҳам хона, аз ин тараф ҳам хона. Кадомеша ки мефоратон кухня мекунед. Мақсад хонора рангбор кардагиан свежакай. Хоб, ду хона дар ин ҷо дидем дӯстон. Ана ин тараф як хонае ки мақсад пастак аст дӯстон. Ҳамихи хона аст. Ҷо дар буд дара маҳкам кардагиан. Таи ана ҳамин падвал аст дӯстон, ранги ҳамин, аммо баланд нест. Барои ягон чизу чорамони банка складурӣ. ҳозир мебароем ба дуюм ошёна. дарахти мевадиҳанда, хурмо. Роста ки дар дуюм ошона як хол мешавад. дуюм ошона гуфтем ки ремонташ нав кардагианд. Якум хона.
дуюм хона потолокаш фанер аст дӯстон. Иш сеюм хона. Роҳ ба тори криша. хуб дӯстон, ҳамаша ба навор гирифтем. чизеша ки намефаҳмед, зир номерои соҳибхонара мемонем, занг мезанем дӯстон. маълумоти пурраша соҳибмулк медиҳад. нашод, магазин, садик, мактаб ҳамаш сари роҳ даст дӯстон. масҷидам ҳаст. масҷиди калони ҷумъахонӣ дар ин тараф, дар пеши кӯча калон аст. ва як бор дигар такрор мекунем ки хона қарор дорад дар ноҳияи шоҳмансур, стари аэропорт, кӯчаи ҷавонон. 2 сотиқ замин, 7 дар хона, 180 квадрат дӯстон. документояш ҳамаш қоидави аст дӯстон. ҳозираш дар септик аст, аммо канализатсия гуфтем ки дар пеши кӯча аст дӯстон. сари роҳда метавонем ки мақсад пайванд кунем, канализатсия мешавад. хоб, нархи хона $80,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 918 65 30 63 901 03 43 03. як номери дигар аст WhatsApp дӯстон, номерои Россия +7 926 48 39 325. WhatsApp дар ана ҳамин номер аст дӯстон. занг мезанед, маълумоти пуррара соҳибмулк медиҳад. хоб, раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем. нашод реклама дар номерҳои поёнбудаи мо WhatsApp-и мо муроҷиат мекунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. хоб, худо нигаҳбонатон.